Салом ба ҳамаи бонувони ҳунарманд. Духтаро тарзи намхели киртара оз дар шумо пораша нишон метим. Просто маз ма дар болош ами киртара мондагим дар болои 3 метр материал, 3 метр материал диққада кардагим, баъд бо 4 қат. Ма киртара дар болош мондум, мақсади киртара дар болош мондан фаҳмонданим ки киртаа хитмай ма ира кишот мана хе слишком тай каша кишот пора намекунам. Ама камтар тангтар мебия, ана хеле мебия, платье бар мебия. Ана шумо метавонед духтаро тай каша кишоттар гирифта, метавонед ки остиноша кишот гирифта, чӣ хеле ки бо шумо да маъқул. Мақсади гап ки пораш анам хе пора мешава, ай 3 метр материал. Манам хе 3 метр материал ду тақсим мекунем 1 метри, ба бо 4 қат мекунем. Агар гул дошта боша, ҳамаш я равиш боло боша, шумо ай тарафи боло аввал ду тақсим мекунем, баъд 4 қат мекунем. Духтарои хушрӯ, ана ки бо диққат нигоҳ кунед. Вақте ки мо 4 қат кардем, ана ай тарафи қат кардаги шайна. Ай тарафи остин мебия. Ай би тарафи гардан то ан рости намеҷара ма 29 сантиметр гирифтам. Ами кетфам ба ай рости ҳами 29 сантиметр то ман ами рости тай кашма 24 сантиметр гирифтам. Ба боқӣ мондаша духтаронам хе каштам. Остина шумо метавонед ан ами хел ай сарнишеб ай намеҷа сарнишеб 3 сантиметр ё 4 сантиметр монда бояд тарафи поён занем. Ана ин хат. Бо меша ки остина ман хе поёнша клёш кунен. И тарафшам духтаро ҳам хе наметавонен як хати рост бикашен, метавонен ки ман ҷаша чиқиртар даромада поёнша ман хе клёш кунен. Ва зависид аз шумо. Баъд занакое ки пеши баршон бузбалай манам ҷара чен мекунен. Инамҷа ровна айма 52 бояд тайёрш биёя. Расчёти ҳами апхват груди ма гирифтагим, ай рости апхват груди инамҷа тоғ мехӯра. Барои занакои калона шумо метавонед мана хе гирдиша истар оварда хати рост кашен. И кирта ози нигоҳ кунед, ранги платья пора кардаги. Мана и дарзошт, ана иҷа рафтеста. Мана дарзоша диден, баъд платья манам хел. Мана бо диққат бояд бурга нигоҳ кунед, хатои каштагиш маълумай. Лави домана чанд қай хоҳем кишот монем. Барои ма барои айбарш эзор бубуроя гуфтам, ана эзор буроя. Мана поён поча камтар танги накуна, барои миқа ай поён 10 сантиметрша партофтаму, дига боқӣ мондаша қат гирифтам. Рости гап таги лави доманаш беҳад оли дарозай, вақте ки духтум бо даққат да тана пушта я борга мебинем агар дарозӣ куна, ай бари лави доманаш баъд мебирам. Бисёр вақт мешава ки як бора ма мебирам шайна я 10 сантиметр монда полукруг биридам. Се равно духтаро кашол мебия. Барои ҳамиқа вақте ки духтум тайёр кардам маша, баъд лави домана вақте лави домана тайёр карданда бо мебирам шиқайгаву, не ки бояд си дига пешакша ай пеш камтар боло мекунам, ана ай пушт камтар чиқиртар мегирам. Мақсади гап ки пеша камакак дарозтар мемонем барои ҳаққи пеши бар бардоштан. Духтаро гӯш кунед, мана инҷа сразу мо гардана мебирем. Гардан чанде ки шумо да маъқулай, чанде ки як клиентунай мегирен 7 ё ки 8, аввал гардана мебирен. Бридагиш ҳамашам хе мешава. Ана ки вақти тайёр карданаш духтаро мо манаи қисми пуштака яъни монда пешака банша утюг мекунему, дани киртара обработка мекунем, тамом дига ҳамаша мечаспонем. Тарзи пураш духтаро манам хе оддӣ аҳамият додем, ягон ҷои қиниш нест. Ана ки ози ма даҳани кирташа тайёр мекунам, любой фасон гирдак, аки любой фасон дар чӣ медуроя, гирдак, лодочка, секунҷа, ранги утюг, бо ман хе гирдак ки оз нав биромадаги камакак пешаш чок, ана миқа фасон дар ҳами фасон дар ҳами кирта туғри мегира духтаро. Духтарои азиз, чӣ хеле ки шумо да ма гуфтам, ҳами фасона меша даҳани кирташа мисол ранги секунҷа мана хе метавонен гирдак, метавонен как ранги утюг, мешава ки как лодочка, бабо мешава ки ман хел нав биромадаги ҷаш камтар чок дора, ҳам хеле чоркунҷа, сирдечка даи фасон уқа намега духтаро. Ана ҳози мо киртамона рости гап даъни кирташа
дани киртара утюг бар ин пора мекунем. Ҳама осон. аз тарафи флизелин клей кардам, ду тақсим ай тарафи флизелин банша меёбем. Гардана чен мекунем. Гардан чанде боша? Мо 7.5 сантиметр озамҷа мегирем. Мана 7.5. Плечик надора. Калонам бихоҳӣ калонтар кунед, фарқиш нест. Манамҷа хат мекашем духтаро. Баъд даҳани киртара меёбем. Даҳани кирта тайёрош 21. Возиражда манам хеб 22 мегирем. Баъд манами утюгка дидем духтаро. Утюгка мемонена. тарафи ману хат кашидагида ҳами тарафи паҳмиша мемоне. Нукша ба утюг тоғри мекуне ана хел. Дидена? Ҳамира хат мекаше. Чӣ хеле ки утюг ҳаста ман қагире хат каше. На секунҷаи бад мебиёяд, на духтаро. Мақсад ҷаш хеле слишкам маҳкамам намебиёяд. Агар ки маҳкам хоҳед ки инҷатон ҳула маҳкам ё пешактон секунҷа кунед, маҳкамак мебиёяд. И хелам кушод намебиёяд духтаро. мана фасони мо духтаро нам хеле мешава. Қадар калон неста, дидена? Майда тарака бори какай. Боли дарзоша медузем. Ай боло худш мешава туғри. анаки духтаракои хушрӯ 5 сантиметр мемонем. Аптачкара туғри мебирем. Не ки туғри бибирида 5 сантиметр ҳамаш бия, барое ки мо айсин берин. Ида чӣ часпонданием нигина. Бароем ка ҳамаша туғри бибирен. Строчка ки рафтен, строчкатон каҷи клей намебия. Бас шумо метавонед ки муҳаррара туғри часпонед. Аму нигинои клейши боша ё ки нигинои медухтагӣ. Манам хиба ай болош клей мекуне ё ки медузе. Не ки аптачкатон бояд ҳамаш як уровенда бошад духтаро. манам ин поёншам бояд камакак нахе тезтарак биёяд. манам хе барое ки манахе поёнш қати ниги намебиёяд. аптачка бояд анхе тайёр шавад. духтаро гирча авирлог мезанем. духтаракои аҳли гурӯҳ, пешака манаи пешаш мо утюгкада банша ёфтем. анака аптачкатона духтаро манам хе мемонда анхе гарданша банша ба байн туғри мекунем духтаро. гирду ба гирд медузен. чӣ хел ки нишон додам духтаро, метавонед флизелин қати часпонед, метавонед дастӣ бидузен, метавонед булавка чинед. аввал шумо бояд як бор хат мекашед, барои бидонед ки дар куҷо нигинае. нигинаоша тоза мекунед, чинем под лапкаи мошина. баъд пешака обработка карда тарафи қафото метима ба қисми гарлавина часпониш мешавем. духтарои аҳли гурӯҳ, даҳани кирта тайёр шид. мана аптачкашам хед часпондем. гуфтамтонаку метавонед гирдакш кунед, метавонед секунҷа кунед. анака метавонед ки боз ай болои ҳамин чӣ хеле ки шумо аптачкара часпонед, агар ҳамаи размерош туғри боша, як хати рост бидузем барои ҳамин аптачкаш бер наёяд. агар шумо ягон муҳра ё ягон чи клей кардани набоше, бидузен ҳатман ки ҳамин як бор шуштанда паплин все равно клейош кушода мешавад. гарлавинашам биридем тайёр кардем. духтаро ака духтанда мо бояд манахе болои ҳам монда манам хел мобайнда гарлавинаша ай сари остин медузем. гарлавинара меоем медузем, бо ба сари остин меравем. баъд як қат аверлог мезанем. аптачкаша ҳарҷо бурида ира тарафи қафото дода гирча медузен. баъд ду бари киртара
лавои остинтон агар ягон чӣ манже дошта боша, ягон чӣ монданӣ бошен, медузен. Аввал тайёр мекунен, баъд бари киртара медузен. духтарои аҳли гурӯҳ, кирта тайёр шид. Кирта ҳамаги даҳни киртарамо тайёр кардем. Вақте обработка кардем, тайёр кардем. Як дарзи рост китфа қити гарлавина часпондан, як дарзи и тараф и дуюмаш, сеюм дарзиш у тараф. Ҳамагӣ сета дарз дорад духтаро, и лави доман духтан. Ай тарафи чапаш ман шумо доз нишон додистам, манам хел тайёр шид. Манам ана духтаро да манекен. духтарои аҳли гурӯҳ, кирта ай тарафи чапаги шуморо нишон додам, да манекен. Ана ки духтаро дар танаи хидам. Дарозиш манам хел дароз омадагӣ. Як лавошка шол нест. Бараш трапеция задагӣ. Осинош манам хел кушодак омадагӣ. Пешакаш манам секунҷа насиб карда боша, ира хел украшения мекунем и дастоша. Марҳамат духтаро, бо да комментария нависонед, куҷош нофаҳмо боша.